ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ дар 10-уми микрорайон доми рақами 23 осорхонаи Рустам Абдураҳим. Дар ин тараф шоми Кӯлоб, дар ин тараф ҳаст бародаро кафе ва боғи Сафар Амиршоҳи бозорчаи байн. хона дар назди садиқи рақами 7 аст. бародарои гиромӣ, духонага. Ҳама дӯстони гиромӣ, дохили хона имрӯза шудем. масоаташ 44 то 48 метри квадратия духонага, баъзеҳо якнимхонага мегӯянд. лекин мо ду хона дохил мешавем. дар ин тараф ҳоҷатхона, ҳаммом ва ошхона аст. ҳамашон алоҳида кардагианд. ҳам хеле як калидори дарози хушрӯ. таъмиршам бад нест. хона дар ошёнаи якум ягон нам надора, запхам надора. хонаи якуми мо мана ҳамин хона аст. бо тақрибан 1 сотиқ, 1.5 сотиқ дар пушт макони ёрирасон, яъне макони иловагӣ дорад, ки соҳибхона мегӯяд ки 100% ҳуҷҷат кардагием. 100% ҳуҷҷат дорад бародарои гиромӣ. ин хонаи якум аст. мана дараш ва даромадгоҳи хонаи дуюм. мана хонаи дуюм дар омадем бародарои гиромии ма. тирезаҳо пластикӣ нигоҳ кунед. чӣ кинои рафта истайбо. боз ҳам калидор дар инҷа оина часпонидагианд ва дар ин тараф бошад ҳаст ҳоҷатхона. мана термекс дорад, беҳад хуб. ва дар инҷа бошад ҳаст ҳаммом. ҳаммомшам таъмири бад нест, таъмири хеле ҳам хушрӯ. ва дар инҷа ҳаст ошхона. ошхонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. на бародарои ман хитон бибинед. ин ошхона ба ҳисоб меравад. 44 то 48 метри квадратӣ дар ошонаи якуми доми 23 назди садиқи 7 бародарои гиромӣ. нархаш 288 000 сомонӣ. 288 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулк мемонам, занг бизанед, муомила кунед, арзон мешавад то наворҳои дигари мо. хулас, сарпарасти наворҳои мо Nitro Max. саломат бошед.